салом дӯстони азиз, омадани рамазони бузургро бароятон шодбош мегӯем. умедворем моҳи шариф ба хонадони ҳар яки шумо шодиву нишод ва файзу баракат биёрад. дар ин нашр бошад оид ба омадани Серхио Агуэро ба Барселона, аниқтара шартҳои овардани ӯ, алишбадараки Неймар бо бозингарони Барса ва ду хабари муҳими дигар хоҳем гуфт. этминон дорем он чи ин ҷо аз гулчини хабарҳо мегӯем бароятон писанд меояд. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии ширкати XBet мебарояд. дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. имрӯз давоми лигаи чемпионҳо мегузарад байни Реал Мадрид Ливерпул ва Манчестер Сити бо Боруссия Дортмунд. барои бозам ҷолибтар гузарондани бозии дӯстдоштаамон дӯстони мо аз Якеро барои нафароне ки аккаунти нав мекушанд то ҳаҷми $100 бонус медиҳанд. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод барсатижи нависед. ссилкаи бозӣ дар комментарияи видео. имкониятро аз даст надиҳед. ахиран Барселона Серхио Агуэроро меорад, аммо бо як шарти барояш мувофиқ. шарт ин аст ки бозингари аргентинӣ бояд ба маоши камтар дар Сити мегирифта розӣ шавад. Мондо Депортиво менависад ки Барселона дар ҳоли на чандон молии хуб қарор дорад ва маҷбур аст ба Агуэро чунин як пешниҳодро кунад. аммо агар Серхио дар раванди будубош дар даста бозии хуб нишон медиҳад, сарварони клуби каталонӣ қарори худро оид ба маоши ӯ бозингарӣ мекунанд. сода карда гӯем агар ӯ нағз бозӣ кунад, маошашро баланд мебардоранд. агар не мисли Каутино дар захира мешинаду пулро гирифтан мегирад. дар ҳамин ҳол Ювентуси Турини ба Серхио Агуэро маоши 10 миллион евро дар як солро пешниҳод намудааст. акнун агар ӯ мехоҳад ки дар ҳайати Барса ва ҳамроҳ бо Месси якҷоя бозӣ кунад, пас аз баҳри чунин пешниҳоди равҳанӣ бояд гузарад. яъне ё 10 миллион дар як сол ҳамроҳи Роналдо ва ё маоши кам аммо бо Месси. ин мардак дар рӯбарӯи як интихоби бузург мондаасту ҳолашро худаш медонаду худо. дар ҳамин ҳол агенти ӯ аллакай дар Барселона аст ва бар тибқи хабарҳои расида гузаштани Агуэро ба Барселона аллакай ҳал шудааст. хотиррасон мекунем ки Агуэро ин тобистон агенти озод хоҳад шуд ва Барселона бе сарфи ягон тину танга метавонад ӯро ба даст биёрад. Агуэро бурҳо иброз дошта буд ки баргашт ба Испания орзуи ҳамешагии ӯст. то гузаштан ба Манчестер Сити Агуэро дар Атлетико бозӣ мекард ва мутобиқ шуданаш ба ин чемпионат чандон мушкилот надорад. мушкилоти асосӣ дар сину соли ӯ аст ки харидоронро метарсонад. ӯ 32 сол дорад ва бо ӯ шартномаи дарозмуддат бастан таваккали калон аст. аммо дар Барселона бо овардани Агуэро як ҳадафи дигар низ доранд. гап сари ин ки Агуэро бо Месси хело дӯстони наздиканд ва дар сурати рафтани Месси ӯ метавонад ба ин монеа шавад. ана инро бо як тир ду фохтак задан мегӯянд. Барселона ҳама чораҳоро андешида истодааст ки Неймарро ба даста баргардонад. аз рӯи хабарҳои ба дасти мо расида рӯзои наздик намояндагони Барса ва шахсан Лионел Месси гӯё бо Неймар суҳбати телефонӣ анҷом доданд. гуфта мешавад ки дар ин суҳбат гӯё Месси Неймарро розӣ кунонда бошад ки бо ПСЖ шартнома тамдид накунад. дар ҳамин ҳол бозингари аргентинӣ мавҷудияти чунин як суҳбатро тамоман рад мекунад. аслан аввал бояд фаҳмид ки худи Месси дар Барса мемонад ё ин ки на. ҳарчанд ки аз рӯи таҳлили вазъи ҳозира Лео бо эҳтимоли зиёд дар Каталония меистад ва баромади худро дар Барселона идома медиҳад. албатта ин ҷо баъзан чизҳои дигар низ ҳастанд. барои мисол агар Лапорта бозингарони навро харидорӣ намояд ва Барселона барои дарёфти ҷоизаҳои калон аз ҷумла Лигаи Чемпионҳо мубориза барад. Барселона чанд маротиб кӯшиши харидории форварди Боруссия Эрлинг Холландро кард, аммо овардани ӯ ба кӯи қоф баробар аст. зеро барои гузариши бозингари норвегӣ ба Боруссия бештар аз 120 миллион ва боз 40 миллион дигар ба агенти ӯ Мино Раёла ва падари ӯро ки ҳамзамон намояндаи ӯ аст бояд дод ки Лапорта аниқ ҳозир чунин пул надорад. шояд дорад, аммо додан намехоҳад. ин мардако бошанд дар фурӯши Холланд аз ҷалобои бозор гузаронданд. дар ҳамин росто овардани Неймар каме осонтар аст, зеро ин ҷо шарту шароит дигар аст. барои мисол агар бозингари бразилӣ бо ПСЖ шартнома дароз накунад, соли 2022 ҳамчун агенти озод метавонад ба Барселона гузарад. аммо дар Фаронса ҳам ба қавле гарангҳо нанишастанд. онҳо мехоҳанд аз фурӯши Неймар чизе ба даст биёранд. охир ин бечораҳо ин мардакро бо нархи 222 миллион евро харида буданд. барои ҳамин Барселона омодааст ки барои Неймар нимуҳофизатгар Усман Дембеле ва муҳофизатгар Жан-Клер Тодиборо қурбон кунад. нафарони наздик ба оилаи Неймар мегӯянд ки ӯ дар Фаронса хушбахт аст, аммо орзуи баргаштан ба Барселонаро аз сар дур намекунад. вале бозам гузаштани Неймар ба Барселона аз рафтану мондани Месси дар даста вобастагӣ дорад. охир яке аз ҳадафҳои асосии Неймар дигarbora бо Лео Месси дар як даста бозӣ кардан аст.
ливерпул ба муҳофизатгари барселона педри чашм маълум кардааст. валлаке бо намояндагони ӯ ҳамсӯҳбат низ шудааст, аммо гуфта мешавад ки либосурухҳо дар ба даст овардани педри чандон шанси зиёд надоранд. гап сари ин ки барселона аввалан ин бозигари 18 солаи худро аз даст доданӣ нест, дигар ин ки ба ӯ шартномаи нав пешниҳод кардааст. чанде пеш барселона рӯйхати калони бозигарони фурӯхтамешдаро дар ин тобистон тартиб дод, вале исми педри он ҷо набуд. ин маънои онро дорад ки барселона аз педри ҷудо шуданӣ нест. аз сӯи дигар педри ҳанӯз хело ҷавон аст, дар оянда метавонад яке аз бозигарони калидии барса шавад. барои мисол чаро онҳо натавонад ҳамроҳ бо Ансу Фати дугонаи хати ҳуҷуми барсаро ташкил кунанд. айни ҳол педри аз бозигарони ҳайати асосии барселона маҳсуб ёфта аз 45 бозии кардаи даста танҳо ҳамагӣ дар 1-8 бозӣ накардааст. шартномаи ӯ соли 2022 ба анҷом мерасад, аммо дар барселона ба ӯ бо чашми умед менигаранд. албатта суоли матраҳ ин аст ки дар ҳоли омадани Охир ва Неймар оё педри шанси бозӣ дорад ё ин ки не, ҳарчанд ки ӯ дар мавқеи дигар бозӣ мекунад, вале куман ӯро ҳамчун футболбози ҳуҷумкор бо дугона Месси Дембеле ё Месси Гризман истифода мекунад. ба ҳар сурат биёед пеш аз пода чанг наандозем. ахиран барселона дастаест ки дар чанд фронт бозӣ мекунад ва албатта барои ҳама вақт ва ҳам ҷо мерасад. ливерпул бошад бояд аз овардани педри ба Англия даст кашад, зеро дар гумон аст ки барселона бозигарашро диҳад. хо бовар кунед, хо не Неймар Мбапперо ба Месси баробар кард. баъдан дар идомаи гуфтори худ арз дошт ки не, Месси беҳтарин бозигарест ки ман дидам. инҷо гап сари ягон қиёс намеравад. Месси бузургтарин футболбоз аст, Килиан бошад дар роҳи расидан ба ин мақсад мебошад. бо сабаби он ки Килиан хело суръати баланд дорад, ман маҷбурам ҳамавақт ҳушамро дар майдон ба ӯ гирам. ин мисли он аст ки ман дар барселона доимо ҳушам ба Месси, Иньеста ва Суарес нигаронида шуда буд. охир дар як сония онҳо метавонистанд маро дар майдон пайдо карда паси олиҷаноберо бароям диҳанд, гуфтааст бозигари бразилӣ. ё шояд ин баромади Неймар ҳам як нав ишора ба роҳбарияти барса аст ки Неймар рӯзҳои хуби гузаштаашро дар даста ёд мекунад ва хоҳишманди баргашти зуд ба барса аст. кӣ медонад, шояд. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? омадани Неймар ба барселона фоида аст ё ин ки зарар? Дембеле худро дар бозиҳои калон нишон додан наметавонад, а Неймар бошад ҳамавақт дар майдон шоу нишон медиҳад. шумо розӣ мешудед ки ин ивазшавӣ рух диҳад? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хело муҳим аст. шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. ширкати Азия Маркет барои давои ҳамаи ин дардҳо доруҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. ҳамчунин доруҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунанд. барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед.